Assalomu alaykum do'ston va подписчикон азиз, мухлисони канали Elyor TV. Яктаги лайкҳои зер кунтон, меҳмоношноҳои обязательно ҳамин канал ба подписатсия кунтон. Баррахар одамо боштагар марамат баррои элита, баррои хисори барои шумоён омад дӯстони азиз. Бо нархи дастрас срочно фурӯхта мешавад. Видеороликка поделиться кунтон, то охириша тамошо кунтон. Видеоролик 2 минут мешавад. Ҳамон ба то охириша тамошо кунтон, нақд фикр карда баъдан харидор кунтон мешавад барраҳоя. Ҳамаги 13 сар барраи фурӯшӣ, 2 та қошхори калонаш дорношанда қошхор дӯстони азиз, 11 та дигараш мода барра. Ҳамаша хурду хӯрок саломатии зӯр, айни хол ягон хел камбудиш нест дӯстони азиз. Синни солашон як дутме сета майдатарашай 3,5-4 моҳдагӣ мондагиш ҳамаш декабрский барраҳо дӯстони азиз. Декабрский, январский барраҳоям ҳай дӯстони азиз дорношанда. Ҳамаша хурду хӯрок саломатии зӯр дӯстони азиз. Айни хол ягон хел камбудишон нест барраҳо. Чихи ки дӯстон дар навор худаш ҳамаш калон дӯстони азиз. Ҳамин дурнишанда 2 та гиганти калонашай ҳар душ қошхор барра дӯстони азиз. Мондаги ҳамаш мода барра. Нарху навои бозора дӯстон ҳамин рӯз 1 соат пеш ба фикрам бозора уже видеороликаша баровардаги будам. Узи мана даже мана барраҳои фурӯшӣ баровардастам эсинаш дӯстони азиз. ҳамин хел баро дар бозору дӯстони азиз 2500-3000 сомон мефурӯшам. мо барои шумо ин хел нарху наво намемонем, бо нархи дастрас мемонем. шитоби гифти годам, бозор арзон харидам гӯ дӯстони азиз. ана акнун масъалаи нарху навош мегузорем. Масъалаи нарху навош дӯстони азиз 1480 сомонӣ боз камуту муомила дорад. бо плюс доставка мекунад. Агар гуфтаги нархҳомо зиёдтар ё камтар карда масъалаи доставкашам бе ягон мушкил любой ҷои Тоҷикистон доставка мекунем. Агар гуфтаги нархҳомо зиёдтар ё камтар карда, масалан